اینا گفتم که اینا آخی کوفتیم در کنیم زمرد کنیم زمرد؟ او بود اینا دیدی گفتم که اینا زمرد چه زمرد جان؟ тамошобинони азиз имрӯз меҳрафрӯзбону ҳамроҳи апаи гулбубӣ меҳмони апаи зумрад ҳастанд. бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 3 қатор ҳамин қадар куртои фасон оварда апаи зумрад ва инчунин раст продажаи калон пешниҳод кардагиянд. Ассалом. Созед, нағзед, хуш омаден. Имрӯз меҳмонӣ омаден, а? меҳмонӣ беҳтарин. Апаи зумрад боз аксия дорад, а? аксия ҳа. Ай, хеле нағз. беҳтарин, хуш омадед. Апаи гулбубӣ аллакай медонанд ки чӣ хел аксияҳои беҳтарин мекунанд. дӯстони азиз, шумоям биёед. бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 3 қатор ҷои апаи зумрад. аксияҳои беҳтарин, навинкаҳои фасон шуморо интизорад. ва тамошобино ира бинен иққа куртои навинкаи фасон омадаи дар ҷои апаи зумрад. диден 350 сомон будай 280 сомон кардагиян. марамат биёен успед кунен ҷои апаи зумрад. бозори корвон тараф тиллобозор 12 дарвоза 3 қатор. хушругӣ шабинен куртаи дилхоҳтона ёфтен апа. иққа хушрува ира бинене сангчоошон ҳамаш бо сваровски, а? ира бинен ҳамаш хушру. размеро ҳамаш аст? размеро 48 духтаракои буз балачада ҳаста. ина диден? ина тамошобино диден? занҳои азиз то размери 62 ра ҳатто мешава биёен успед кунен. دیدی راست پراداشا ولی نگاه کنی میریم آتیشی شو میکنیم مردم مرحمت کنید روزان دروازه سیم خطور نقطه سوده اپای زمرد مرحمت کنید زنکو بیایی سولی نویده و عکسش بدید این کن رو دوباره دست من مخصوص برای زنهای تاجیک در عرفه سالی نو پیشنهاد کردیم. مرحمت مردم عکس یا نپوشه چیزی قیمت گفته مردم در نشون میکنه مرحمت کنید انا میگم رو کنه اتنا سودا نکنید جو خونه نمیروید با فکر مردم مرحمت کنید یا عکس ایلون کن نه پس سودا اپتوی را فراموش نکنید نه هوز نپوشم اپتوی بعد مردم مرحمت کنید 12 دروازه بازاری کارمان بازاری کارمان مردم مرحمت کنید بازاری کارمان 12 دروازه سیم خطور نقطه سوده اپای زمرد جان. عکسی چی؟ ها بیو برای همه زنهای تاجیک عکسی سالی نوی иққаи хушрувай. ира айҷо хариден? نه جای زمرد خون айҷои апаи зумрад беҳад фасон. ин ранги ҳамун якнимазоро. همینه шумо чанд сум харидед ина? من در زمرد خون 400 سومون دادم иққа арзон. духтаракон нигоҳ кунен якнимазорара апаи зумрад 400 сумаша овардай. успед кунен биёен. бо дорад? اوه همین قدر یا بسیار размеро ҳастай апа? размеро 48 бал шимерка апай беҳтарин. диден? занҳои азиз размерои калон бисёр мековен. ҳатман пеши апаи зумрад биёен. ира бинен чӣ хе болопӯшаки хушрӯ овардиян. иққаиш бо фасон. и чанд пул? модели новинка 350 сомон. 350 сомон тамошобино иша бинен. бовар кунен бо рои апаи зумрад иша ешда хушрӯ иша ешда хушрӯ. 12 дарвозаи корвон тарафи тиллобозор 3 қатор ҷои апаи зумрад. 350 сомон. хушрӯ а? беҳад фасон. цех вай дорад Ӯзбекистонда цехи ҳаме خودش باید گفتم که این زنگ بالا این اکوتوش شده ساختمون دیدی ها اینا ببین 100 چند گفتی زمرد جان 120 сомон кардигана апай гулбубӣ ҷон 100 сомон куртая. 120 сомон нигоҳ кунед. Королевский велюра. اینو هوز هم عکس کلون هم میاد. عکس کلون هم میاد. اینجا بیا ما تلویزیون تو میزنه. اینا این پاچکا میکنه اینه مردم نگاه کنه
130 сомон 130 сомон размеро 48 58 бал шимер ка اینا духтара با هم размеро هست تو 60 همه 60 همه اینا 60. айдрун айгуда ки дуруй гора то 60 ҳамаш аст ҳамаш буда Раз продажа дар ҷои апай Зумрат духтарако успед кунен. адола Лабай. Фаҳмидам ки рӯз раз продажа будай омадам апай Гулби. 130 сомон аксия Ҳами? аксия солина Иқа хушрӯаи 130 сомон. ира би аксия хамун узбекистон куш овара ина диди Ва тамошобино нигоҳ кунен апай Зумрат 130 сомон кардиан кардиганора барои шумо. пачка мекани И куртоҳо чанд пулан? И 100 сомоне. Ва тамошобино иёра бинен хушрӯгиша 100 сомоне. аксия калон то соли нава баъди соли нав аксия тамом мешавад марамат кризанако тезтар би Ира бинен инами тараф ҳамаш аксияя. И болопушора хушрӯгиша бинен охи духтаро. О хушрӯ. 130 сомон ами пушдагитон. ина 120 ё 350 будан Ой, на апай гуфтаро ҷон барои дамад. шумо барои барои мо мухлисои шумо мухлисо, барои барои- клиентои дӯстдоштаи худам Ира бинен тамошобино. Ина 130 сомон 130 сомон ҷои апай Зумрата ба фикрам ҳама медона. Бо ба ҳар ҳол тамошобино биёен. 12 дарвозаи Корвон тарафи Тиллобозор сеюм қатор. 130 сомон ҳамина 130 ҳо анами 2024 да аксияи бераҳм шакадаги ма аксияра бераҳм шай берама ина бе ёд гирифтияна аксияра бераҳм шай ин техдор шуда дигар тамом дигар бераҳмушу ина бе куртора ҳамихел ҳамара ба ҳам ина хотир бине марҳамат кини ина инаам аксияи калон ҳози аксияра бераҳм шапай ҳам бо бераҳм шай ина бераҳмуш марҳамат 130 сомон тамошобинони азиз ҳамин дар хотиртон боша. 350 400 навор гирифта будем. ҳози апай Зумрат барои шумо 130 сомон кардагем. аксияра бераҳм ша долад беҳтарин тамошобино диден аксияи бераҳм дар ҷои апай Зумрат рафта истодай. ҷои ма. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза ҳаматона сеюм интизорум қатор. духтаро 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай Зумрат ҳаматона дӯст медорам биёед. Ина духтаро касе ки инами пашиви Дубая кофта иста буд ҷои апай Зумрада омадагай диден 280 сомон диден. Ина бинен чихе хушрӯчаяд беҳад пасон. аксияи калон рафта истаи духтаро дар ҷои апай Зумрат бехабар намонед. нигоҳ кунед инам куртои фасони хушрӯа чанд сум каден 100 сомон 100 сомон. иқа арзон барои ҳами духтарако клиентои муҳтарама хеле арзон кардем ина тамошобино диден 100 сомон даётон боша ҳамино 400 сомон буд порсол. ҳозир боша апай Зумрат инора барои шумо аксияи беҳтарин качи пешниҳод кардестай 100 сомон. кардиганош духтаро 130 сомон ай кардиган 130 сомон курта 100 сомон. И хеле аксия дига намешавад духтаро успед кунен ки бураса ҳамада. бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай Зумрат марамат бинен ҳам қағавсаки хушрӯай рафаи соли нав апай Зумрат барои ҳама занҳои зебои тоҷик аксияи калон пешниҳод кард. беҳтарин бо истифода аз фурсат беҳтарин либосҳоро барои худона дар арафаи иди соли нав харид кунед. беҳтарин тамошобино дидена аҷоибот хушрӯай ҳеҷ намешава материалошон. 130 духтаро куртаое ки 350 буданд ина иша бинен и медонед королевский бамбукай материалош я намуд мулоима я намуд хушрӯай духтаро шушта мепӯшен 350 сомон буд ҳозир 100 чанд каден 130 кардиган Ина диден? Абдуллаҷон. 130 сомон шуда инам тигр 100 сомон ина куртоси 100 куртае ки дар танаи меҳрафрӯзая хушрӯи мо ҳай хуш омадӣ мерафрӯзҷон зебанда насибтон куна анаи 350 сомон бо арзон мекунем 280 сомон духтаро нигоҳ кунен чихе курта мерафрӯз хушрӯ ана ина диден беҳад фасон ҳамаш меҳнати апай Зумратҷон ай. беҳтарин шомаде мерафрӯзҷони асар шомаде Вани нозанин салому дуруд мегӯям ба ҳар яки шумо. Умедворам сиҳату саломат ҳастед. Дар калонтарин бозори кишвар Корвон қарор дорам. Дарвозаи 12 қатори сеюм нуқтаи савдои апай Зумрат. Медонед барои чӣ омадам? Ба хотире ки барои худам як дунё курта харидем. Дар ин ҷо бахшида ба соли нав апай Зумратҷон аксияи калон пешниҳод карданд. тамоми либосҳои зеботаринро шумо аз ин нуқта метавонед бо нархи به 100 سومونی 100 سومون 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 100 سومون
اگر ما این خیل گیرم در 100 سومونی یک کوکر دوزنده برایمون نمیدوزد. ببینید الان همین پیراهن زیبا رو با نرخ 100 سومونی میتوانید خریداری کنید. 100 اپر زمره جون 130 سومون 130 سومونی کاردیگان ارزان. ببینید 130 سومونی یک روزه حتی راهگیرای ما و شما نمیشود، اما ما با این مبلغ میتوانیم همین کاردیگان زیبا رو خریداری کنیم. در اینجا زنهای عزیز لباس به نهایت زیاد است. همین لباس است. نو با تازگی وارد شدن برای همه شما میتوانید بیاید و با نرخ دسترس خریداری کنید.